Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Ҳама каса хуш омадед. На самом деле як бародари тоҷики мо аз дунё гузашта да метро Царицина Аллоҳи меҳрубон ҷоша ҷаннатулфирдавс гардона. Ва як бародари дига занг мезанад ки падару модарашам дар ҳамҷае. Як бародаре ки ҳамун акаш буд, ба фикр мекард ки ман наво суҳбат кард. Ҳамаи занг мезанад ки ака мо чӣ хеле кинем. Ба тамоми тоҷикон мегӯм ки ай тамоми рӯи замин дар куҷое ки аввалаш ки тоҷик намира, агар ки худо нишояд тоҷик мира, ай любой территорияи рӯи замин компанияи Somon Air бепул мурдатон мегира мебара. Ун мошенникое ки мегӯянд ки Somon Air 300 000 мегира, 500 000 мегира, ин гапҳо дурӯғе. Ай морг буровардани мурда то дар территорияи Москва боша, ай морг мурда барои документация коғазу гуробу цинки ва ҳамаш то 25-30 000 рублей пул меравад. Барои ҳамақа бародаро апаву хоҳаро дар доми архи мошенникон назанен. Даррав як одаме ки соҳибдор мурд, карта парта гуфта ғам натиҳед ғарибора. Ҳамин падару модараш ҳастаен бародара, иншоалло нав бародараш ки ман гав зад, гуфт ака мо хай ай морг буроварда то аэропорта мебарем. Ман хай то аэропорта ки барем иншоалло Somon Air бепул мегира мебара. Мо ӯ одамое ки вақте ки дар шаҳри Дуран, ягон шаҳре ки ай Москва 400 км 500 км дура, соҳиб надора, падару модараш дар Тоҷикистон ай. Дар ҷо ягон кас надора ки дастгирӣ кунад мурдара гира бара, баъд ягон ҳамсояш ё ягон шиносаш дар номи ҳамун шинос ё ҳамсояш агар карта боша сбор мекушоем, номерои картаи ҳамун мурдадора мемонему, номерои телефонаша. Баъд иншоалло пули ҳамун мурда ки ҷамъ шид, ҳамун пули моргушу пули раҳпули то Москвара, баъд мо видеора удалит мекунем. Ай одаме ки соҳиб дора, падару модараш дар ҳамҷае, бародараш дар ҳамҷае, иншоалло мо фақат дар ҳаққаш дуо мекунем. Аллоҳи меҳрубон ҳаматон нигоҳбон боша, куҷое боша овози сарбаланд боша. Ҳамин навора ай хотиртон набурдем бародаро. Вақте ки мурдае ки соҳиб дора, барои ӯ мурдае ки соҳиб дора ягон кас сбор намекушояд. Барое ки падару модарашон намехоҳанд ки аксшон дар ютуб бурояд. Фаҳмидестен? Хай агар ки соҳиб надошта боша, уже имконият надошта боша, ҳаваёра ман дастгирӣ мекунам. Барои ҳамақа куҷоеда ки ягон кас сбор кушояву як мурдаи тоҷик гуфтаву пул ҷамъ кунад одами соҳибдорда, баъд ҷояш мешавад ки одаме ки тамоман ҳеч ки соҳиб надора, вайҳо дар ҳамун моргҳо пусида хоб мераванд, ҳеч ки роӣ намекунад, барои ки уже ғарибо ку безор шудаган ҳамин зборҳои шумо, ҳамин зборҳои дурӯғи бисёртон. Барои ҳамақа Аллоҳи меҳрубон ҳаматон нигоҳбон боша, ободу сарбаланд бошен, дар ҳаққи мо дуогӯй бошен. Ягон тоҷик дар пош хор назанад, ягон ғариба агар ки ягон хизмат дар мо шид, агар ки на самом деле дар кӯмак муҳтоҷ боша, ягон мурдадор, иншоалло дастгирӣ мекунем. Аллоҳи меҳрубон шумо нигоҳбон боша.